Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад, 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшии арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонаворро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. Мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумоам хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед, ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номерои имо, ватсапи мо роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза, дӯстон, дар рӯи экран астае, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро поделиться кунем дар имо, ватсаптон. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Қурғон Тепа, яъне ки дар ноҳияи Вахш, дар ҷамоати шаҳраки Кирифи се гуфтагӣ аст, пеши лаби дарёи Вахшда қарор дорад. Ҷои беҳтарина, мегӯяд соҳибшон, лаби дарёи Вахш. Хоб, 15 сотих замин астае, ки се дар хона кардагӣ тайёра, ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, об, свет, дегдонхона ҳамаш ҳастае. Дӯстон, хона беҳад бад калона, ки дарахтони мевадиҳандаам дорад, ки дутаи дига веранд, ду хонаи дига бо нимсох, яъне коробкам дорад. Ғайраи хона бо ду дари дига хона ҳастае, калидор. Боз ғайраё 8 сотихи дига замин, бо 10 сотихи дига замин мега ҳастае, отдельно ишда клубника дига ҳастае, яксола ҳосилша мега, қатишон мегирам, мегӯяд. Ғайраи 15 сотих, 10 сотихи замин бо, яъне ки 10 сотихи дига қатиш клубника даги тайёрае. Боз аста яктаи дига гов, қатиш ду гусалаи дига, ки ҳамаша қатишон метиҳем, мега, як гов, ду гусалаи дига. Хона, яъне ки бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. Общий, мегӯяд, қатиши ҳамин замино, гов, гусала ҳамаша метиҳем бо нархи 160 000 сомонӣ. Сабаби фурӯхта, мега, оилавӣ, ҳама каса Россия мере, мега, ба ҳам хотир мефурӯшем, яъне ки боз савдо ва муомила мекунанд. Яъне ки хеле замин аста, дарахт парахт ҳамаш қоидавӣ. Дар ин рақамошон ватсап, имо фазар, кадомтон ки мехаред, марҳамат, тамос гирен, дар ватсапи мошон нависед, ки занг занед, қачон муомила кунед, срочно, мегӯяд соҳибшон. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, дар поёни Корвон гуфтагӣ астае, гравзавод. Ҳамин хел маълумот астае, кадомиша нафаҳмед, тамос гирифта мегиред. Духонага квартира, бародарон, дар чорум ошёна қарор дорад, 38 квадрати метр, ки об, свет астае, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз ва стиральный машинаам дорад. Хона под обои тайёра, бародарони азиз, яъне ки барои зиндагӣ мешавад. Хай, як рангу бур кардан ҳамин тайёра. Ошхона, баня, кухняш ҷош ҳамаш ремонт кардагӣ аст, фақат ҳамин дурунои комнатош як ранг мекунем, тамом. Дига ҳама ҷош 100%. Срочно, мегӯяд, мефурӯшем бо нархи арзон, 180 000 сомонӣ. Боз кадоми харидори аниқа, мега, боз савдо ва муомила мекунем, мега соҳибшон. Биен, квартира аз пеш бине, савдо дорад. Хона уже бигем тайёра, фақат як рангу бор мондаг аст. Марҳамат, рақамҳо шуда кор мекунад, метавонед, ки дигар маълумотша гирем. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленский район мешавад, дар Кирпичный гуфтагӣ аст, панҷум микрорайон. Ҳамин хел маълумот астае, ки ҷойша нафаҳмед, аз соҳибашон тамос гирифта мегиред маълумотҳои пурраша. Общем, дӯстон, сехонага квартира астае, ки дар сеюм ошёна қарор дорад, 65 квадрати метр астае, ки об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, яъне ки дута подъезд, якта балкон, калидор, ҳамаш қоидавие. Дар пеши квартира, мега, садик, мактаб дар пеши ҳамин дома, мега, ҷои созае барои зиндагӣ, 100%, мега, медори зиндагӣ мекунӣ. Бо нархи 19 000 доллар фурӯхта мешавад. Боз, мегӯяд, савдо ва муомилаи хуб мекунем, ки сехонага квартираи ремонтшам 100% барои зиндагӣ кардан, яъне мешавад. Об, гузарондагӣ, термикс дорад, дӯстон. Хоб, кадоме ки мехаред, марҳамат, рақамҳошон аст, ҳардуш кор мекунад, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия. Марҳамат, тамос гирем, бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. Шумо агарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан доред, дӯстони азиз, марҳамат, сурат ва маълумотша роҳӣ кунед, рекламада мемонем. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон гуфтагӣ астае, гравзавод. Ҳамин хел маълумот астае. Хай, боди ҷоша нафаҳмед, аз соҳибашон тамос гирифта мегирем, дӯстони азиз. Общем, 3,6 сотих замин аст, қариб 4 сотих замин. 4 хона кардаги аст, ки якта коридор, ошхона, баня дорад. Дар трезаҳош тайёр аст, яъне ки фақат мечаспонед, қатишон гирифтаги аст, қатишон метиҳанд. Даруни хонаҳо штукатур ва монтаж кардагиай. Фақат дар треза мечаспонед, як рангу бор мекунед, метавонед зиндагӣ кунед. Дар трезашам уже омода ва тайёр аст. Хоб, хона мега дарунаш мега 100 квадрати метр мега дарунаш, яъне калон аст, қати коридор, хонаҳо, яъне ки общем 4 хона, бардорон, ҷои нағз мега, гирдаш полный худ маҳкама. Хоб, дӯстон, яъне ки хона фақат вариантҳои алишӣ ката фурӯхта намешавад, фақат ба духонага ё ки сехонага кати алиш мекунем. Мега аз шаҳри Душанбе бошад, мега ҷои созда бошад, мега алиш мекунем. Кадоми шумо агарам квартира дошта бошед, алиш кунем ба хонаи заминӣ, марҳамат, рақамҳошон аст, тамос гирем, бештар маълумотша гирем. Хона мега об, свети шаҳрӣ дорад, мега ҷои соза. Занг занед ва бештар маълумотша гирем. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 102 микрорайон гуфтагасай соҳибшум. Як хонага квартира аст, бародарон, дар сеюм ошёна қарор дорад, 30 квадрати метр аст, ки об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, отопление пайваст дорад. Хоб, соҳибаш мега, ки ҷои нағзда мега квартира, мега дар пеши квартира мега мактаб аст, мега институт, бозор, аквапарк, спортивный ҷои площадка, хоб, баъне ки парки калон, ҳамин хел чизо аст. Ҳамаи намуди транспорт мега пеши квартира кати мегзарад. Бо нархи 220 ҳазор сомонӣ мегӯяд фурӯхта мешавад. Боз мега кадоме ки харидори аниқай биёд, аз пеш бинад, бо савдо ва муомила. Мега хона тайёр аст, дӯстони азиз, ки як хонагай 30 квадрат дар сеюм ошёна қарор дорад. Кадоме то ки маъқул карда бошад, агар харидор ки бошед, марҳамат, тамос гирем, бештар маълумотша гирем. Аз шумо хоҳиш, ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсапи мотон поделиться кунед. Замини фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар маркази шаҳр. Мега аямин центр мега то ҳамин замина як 7 километр роҳ ҳаста, тарафҳои роҳи Норак. 6 сотиқ замин аст, ки замини обия, мега гирдашхай маҳкам аст, ду тарафаш замини холия, барои хона кардан 100% мешавад. Мега одамо полный худ зиндагӣ доранд, свет дар инҷа ҳаста, обшам гузаронда мешавад. Бо нархи 50 ҳазор сомонӣ боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. Дӯстон, срочно мега кадоме ки харидори аниқа, боз муомила, рақамҳошон мондагӣ аст, марҳамат, тамос гирен, бештар маълумотҳои пурраша аз худашон гиред. Дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Ваҳдат ҳамин хеле замино суроғ карда буданд, ина вариант, марҳамат, маъқултон бошад, тамос гиред, лайка фаромӯш накунед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Сино гуфтагӣ аст, 33 микрорайон, бародарони азиз, 9 ошёна дом аст. Хоб, якхонага квартира дар панҷум ошёна қарор дорад, яъне ки 40 квадрати метр, мега дарунаш калон аст, об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш термиз дорад. Ремонти хона ремонти хубе, барои зиндагӣ 100% мешавад. Дӯстони азиз, ки срочно мефурӯша, мега бо нархи 285 ҳазор сомонӣ, ки доми 9 ошёна дар панҷумаш қарор дорад. Мумкин лифтам дошта бошад, хай бо худтон аниқ карда. Мега лаби роҳ да, мега ҷои нағза, ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаста. Хоб, рақамҳошон аст, марҳамат, тамос гирем, бештар маълумотҳоша аз ҳамин рақамҳо метавонед гиред. Дӯстони, кадомитон агар маъқул бошад, шумо агар хали квартираи фурӯшӣ, замин, хона, ягон мошин, техника дошта бошад барои реклама кардан, маълумотҳои пурра қатъи суратҳош дар номерои ватсапи мо рӯй кунед, мо реклама фурӯшда мемонем. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, инам дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, пеши бозори Солтони Кабир. Ҳамин хел маълумотҳои пурраш ҳаминае. Духонага квартира аст, бародарон, дар сеюм ошёна қарор дорад, 36 квадрати метр, яки духонага, сеюм ошёна, 36 квадрати метр. Об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, кухни гарнитур, яъне ки ремонти замонавӣ карда. Доми 6 ошёна мега дар сеюмаш қарор, духонага квартира. Срочно сум дар кура, мега мефурӯшем бо нархи 265 ҳазор сомонӣ, боз муомила ва савдои хуб мекунем, мега дар назди квартира. Дӯстоне ки аз ҳам территорияи мисол Султони Кабир квартира сироғ карда буданд пеши бозор, марҳамат, ҷои нағза, мега пеши бозоре, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша аз рақамҳошон гирен. Лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад инам дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Гипрозем гуфтага аст, дӯстони азиз, наздикиҳои бозори Деҳқон. Ҳамин хел маълумот ҳастай, маълумотҳои пурраш. Духонага квартира аст, бародарон, дар сеюм ошёна қарор дорад. Инам 36 квадрати метре ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термес дорад. Пеши бозора мега, ҳамаи чизҳои лозимӣ мега дар наздикиш ҳастай. Хай десе дӯстони, ремонтшам хай бад нестай, нағзе, барои зинда кардан 100% омода ва тайёрай. Бо нархи 260 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Боз мегӯяд, арзон ва муомилаи хуб мекунем дар назди квартира. Ба кадоми шумо ки ҳам квартира ки лозим аст, марҳамат, тамос гирен, бештар маълумоташо аз соҳибашон гирен. Чӣ квартирае ки, замине ки, хонае ки дар кор, нависед, албатта ки мо ҷудо карда ё ки ёфтем агар, албатта пешкаштон мекунем, фақат сабр кунед ва нависед. Хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст, бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Тағайобод гуфтага аста соҳибшон, яъне ки ҳамин хел маълумот аста. Ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағайобод. Кадомеша нафаҳмиден, аз соҳибашон тамос гирифта мегирен. 5 сотиқ замин аста ки 4 дар хона кардагӣ тайёра. Хона мегӯяд, ремонт дорад, дӯстони азиз, ки ошхона баняшам астай, гирди хона маҳкамай, хона навсохтай, дарвозаи нав часпондагӣ, ремонтшам кардагиай. Срочно мефурӯшем, мегӯяд, бо нархи 170 ҳазор сомонӣ. Савдо ва муомила мешавад, мегӯяд, дар назди ҳамин хона. Рости гап, маълумотош бисёре баъд пурра нест. Хай, кадомтон агар маъқул карда бошен аз территорияи ноҳияи Ёвон, марҳамат, метавонед пурра карда дигар маълумотша гирен. Дӯстон, агар бозам такрор шавад, аз шумо хоҳиш ки ҳамин мисол меҳнатҳои моро қадрдониша кунед, яъне ки лайк монед, дар комментария нависед ки чӣ хел хонамон. Албатта мо ҷудо карда, фақат шумо лайка фаромӯш накунед. Меҳнатҳои мо ҳамин барои як дона лайки шумо аст. Раҳмат барои дастгириётон. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, қарор дорад инам дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт, пеши цирка мега соҳиб шуд, рӯпарӯи цирка Гулистонда қарор дорад. Як хонага квартира аст ки дар дуюм ошёна қарор дорад, 27 квадрати метре ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, отопление дорад. Хай, хонара ремонтош мега, хай, ремонти замонавӣ нест, средний дӯсто, барои зиндагӣ 100%. Доми чор ошёнаи кирпич мега, дар дуюмаш қарор дорад. Дар наздикиш мега ҳама чизҳои лозимӣ ҳаста, мега балконам дорад, мегӯяд, яъне ки рӯпарӯи цирка ҷои нағза, мега, бо нархи 235 ҳазор сомонӣ. Кадоми харидори аниқа мегӯяд, боз яъне савдо ва муомила мекунад дар назди квартира. Дӯстони азиз, марҳамат, кадомтон харидор бошед, рӯпарӯи цирк, яъне Гулистон, 27 квадрати метр, марҳамат, тамос гиред, бештар маълумотша гиред. Квартираи фурӯшии навбатӣ аст, бародарон, инам қарор дорад дар пойтахт, дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон, пеши больницаи Глазнойда қарор дорад, пеши кинотеатр гуфтага аст, бародарон. Хай, бухтон мегирен, рӯпарӯи больницаи Глазнойда қарор дорад. Як хонага квартира аст, дӯстони азиз, дар якум ошёна қарор дорад, 37 квадрати метре ки дар нуш хело калон мегӯяд, духонага бариам мешавад када, яъне доми чор ошёнаи дар якумаш қарор дорад. Об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, ҳамаш қоидавӣ. Бо нархи 245 ҳазор сомонӣ фурӯхта мешавад. Савдо ва муомила дорад. Дар пеши квартира мегӯяд, роҳи калон аст, мактаб, садик, мағоза, ҳамин хел чизо ҳастанд. Савдои хуб мекунад, кадоми харидори аниқа мегӯяд, яъне муомилаи соз дорад. Марҳамат, рақамҳошон кор мекунад, тамос гирен, бештар маълумотша аз худашон гирен. Балконам мегӯяд дорад. Хоб, дӯстон, агар шумо мехоҳед квартираи фурӯшӣ, хона, замин, мошин, ягон мағоза, ягон техника дошта бошем барои фурӯхтан, марҳамат, сурат ва маълумотша рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯш реклама монем. Ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.